имрӯз дар пойтахти тоҷикистон мулоқоти раҳбарони 5 кишвари осиёи марказӣ ва русия ҷараён дорад, ки дар он ҳамкориҳои иқтисодӣ бо русия ва вазъият дар афғонистону ховари миёна баррасӣ мешавад. баъди он раҳбарони Арманистон, Озарбойҷон ва Беларус ба маҷлис ҳамроҳ шуда ҷаласаи раҳбарони иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ барпо хоҳад шуд. дар давоми 3.5 соли ахир сафарҳои Путин ба хориҷа маҳдуд шудааст, зеро додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ бо ишора ба ихроҷи кӯдакон аз манотиқи мухталифи Украина амри боздошти ӯро содир кардааст. зимнан як даъвати ахири созмони дидбони ҳуқуқи башар аз Тоҷикистон барои боздошт шудани Путин нодида гирифта шуд. солҳои охир Русия дар фикри рушди равобит бо ҳамсояҳои осиёияш, кишварҳои осиёи марказӣ, Чин ва Кореяи шимолӣ мебошад. сарбозони режими Пхеньян ҳатто дар ҷанги Украина иштирок карданд. шориҳи хабаргузории Франс Пресс бар ин назар аст, ки тавассути нишастҳои минтақавӣ Путин мехоҳад худро ҳамчун ҳомии назму суботи ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ ва кафил дар ҳалли низоъҳои марзиву дохилӣ нишон диҳад. дар давраи ҷанги 5-солаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон, ки баъди фурӯпӯшии Иттиҳоди Шӯравӣ сарзада буд, сарбозони артиши Русия нақши кафили сулҳро бар дӯш дошта аз нуфузи фарогир баҳраманд буданд, вале бо мурури замон ва ба виҷа бо оғози таҷовузи Русия ба хоки Украина ин нуфуз заиф шудааст ва кишварҳои собиқ шӯравӣ ҳамкориҳои байналмилалиашонро бо Русия маҳдуд намекунанд. бар илова раҳбарони кишварҳои собиқ шӯравӣ аз он нороҳат буданд, ки Русия ба ин кишварҳо эҳтироме нишон намедиҳад. соли 2022 дар нишасти аввали раҳбарони кишварҳои осиёи марказӣ бо Русия дар ин бора Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта буд: бале, мо халқҳои камшумор ҳастем. мо 100 миллион 200 миллион аҳолӣ надорем. мо таъриху фарҳанг дорем. мо онро дӯст медорем. мо мехоҳем моро эҳтиром кунанд. ба мо чизе лозим нест. мо гадо нестем. мо гадо нестем. кишварамон сарватманд аст. захираи маъданҳои кишварамон аз ҷадвали Менделеев бузургтар аст. Запаси минералии ресурсов больше, чем система Менделеева. он замон ин ҳарфҳои Раҳмон ба Путин хуш наомад, вале маҷбур назари ӯро қабул кард. мулоқоти дигаре, ки таваҷҷӯҳи хабаргузориҳоро ба худ ҷалб кардааст, гуфтушуниди Путин бо раҳбари Озарбойҷон Илҳом Алиев мебошад, ки имрӯз дар душанбе доир хоҳад шуд. моҳои ахир баъди оташборон намудани ҳавопаймои мусофирбари озарӣ дар ҳарими ҳавои Русия ва ҳамчунон марги баҳсбарангези ду бародари озаритабор дар Екатеринбург, равобити Боку ва Москав ба сар дига равидааст.